9 декабр таҳти раёсати раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҷаласаи навбатии Шӯрои Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати шашум баргузор гардид. Тибқи дастури Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон рӯзномаи ҷаласа иборат аз 43 масъала тасдиқ гардида, мавриди баррасии аъзои Шӯрои Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор гирифт. Нахуст дар доираи масъалаҳои ташкили лоиҳаҳои қарорҳои Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар хусуси интихоби муовини раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва узви Кумитаи Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба иқтисодиёту коммуникатсия баррасӣ гардиданд. Сипас аъзои Шӯрои Маҷлиси Миллӣ бо тартиби муқарраргардида лоиҳаҳои қарорҳои Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистонро оид ба Қонуни Конститутсионии Ҷумҳурии Тоҷикистон, оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба Қонуни Конститутсионии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи мақомоти прокуратураи Ҷумҳурии Тоҷикистон, Кодекси мадании Ҷумҳурии Тоҷикистон, қонунҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҷовидон гардонидани хотираи ҳалокшудагон ҳангоми ҳифзи ватан, дар бораи тарбияи ватандӯстии шаҳрвандон, дар бораи савдои электронӣ, дар бораи тиҷоратикунонии натиҷаҳои фаъолияти илмӣ ва илмию техникӣ ва дар бораи қарзи давлатӣ ва қарзи аз ҷониби давлат кафолат додашуда муҳокима намуданд. Инчунин аз ҷониби аъзои шӯро якчанд масъалаҳо оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба қонунгузории амалкунандаи Ҷумҳурии Тоҷикистон, аз ҷумла ба кодексҳои ҷиноятӣ, мурофиавии ҷиноятӣ, ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ, мурофиавии гражданӣ, мурофиавии иқтисодӣ, гумрук, фазои ҳавоӣ ва андоз, ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи рӯзҳои ид ва ғайраҳо мавриди баррасӣ қарор гирифтанд. Тибқи пешниҳодҳои Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳукумати мамлакат, лоиҳаҳои қарорҳои Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи судяи Суди Конститутсионии Ҷумҳурии Тоҷикистон интихоб намудани Идрисзода, аз вазифаи судяи Суди Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон бозхон намудани Азизӣ ва Қодирзода, аз вазифаи судяи Суди Олии Иқтисодии Ҷумҳурии Тоҷикистон бозхон намудани Мирзозода ва оид ба иваз намудани номи деҳаи Ҷиргатоли деҳоти Ҷиргатол ба деҳаи Сариосиёб ва деҳоти Ҷиргатол ба деҳоти Наврӯзи ноҳияи Лахш баррасӣ ва ба иҷлосияи 12-уми Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати шашум пешниҳод карда шуданд. Дар идомаи ҷаласаи шӯро доир ба рафти иҷрои нақшаи амали Маҷлиси Миллӣ барои солҳои 2020-2025 дар партави муроҷиат ва роҳнамоиҳои Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар иҷлосияи якуми Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати шашум аз 17 апрели соли 2020 гузориши муовини якуми раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва роҷеъ ба тавсияҳои муҳокимаи парламентӣ дар мавзӯи вазъи таъмини муассисаҳои таълимии таҳсилоти умумии кишвар бо кадрҳои омӯзгорӣ ва сатҳу сифати таҳсилот дар ин муассисаҳо, ахбори раиси Кумитаи Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои иҷтимоӣ, ҳифзи сиҳатӣ, илм, маориф, фарҳанг ва сиёсати ҷавонону занон шунида шуда, аз рӯи масъалаҳои мазкур қарорҳои Шӯрои Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон қабул карда шуданд. Дар фарҷом доир ба лоиҳаи қарори Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тасдиқи сметаи хароҷоти Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои соли 2023 ва басти вазифаҳои дастгоҳи Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон гузориши роҳбари дастгоҳи Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон шунида шуд. Худи ҳамин рӯз ҷаласаи навбатии Шӯрои Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон вобаста ба масъалаҳои дар ҷаласаи якҷояи ҳаштуми Маҷлиси Миллӣ ва Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон баррасишаванда баргузор гардид. Аъзои шӯро бо тартиби муқарраргардида лоиҳаҳои қарорҳои шӯроро вобаста ба тартиби кор, инъикоси ҷараён ва рӯзномаи ҷаласаи якҷояи ҳаштуми Маҷлиси Миллӣ ва Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати шашум мавриди баррасӣ қарор доданд. Ҳамзамон доир ба масъалаҳои тасдиқи фармонҳои Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи озод ва таъин намудани аъзои ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарорҳои дахлдори Шӯрои Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон қабул гардида ва баррасии ҷаласаи якҷояи ҳаштуми Маҷлиси Миллӣ ва Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати шашум пешниҳод карда шуданд. Таъкид кардан ба маврид аст, ки 23 декабр дар ҷаласаи якҷояи ҳаштуми Маҷлиси Миллӣ ва Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо паёми солона дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурӣ баромад менамоянд. Раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҷиҳати иштироки фаъолона дар сатҳи баланди ташкилӣ ва пурмуҳтаво доир намудани ҷаласаи якҷояи ҳаштум ба аъзои Шӯрои Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дастурҳо доданд. Аъзои Маҷлиси Миллӣ дар оғоз қарорҳои дахлдорро оид ба интихоби котибот, тасдиқи рӯзномаи иҷлосия иборат аз 40 масъала қабул ва бо тартиби муқаррар гардида ба баррасии онҳо шурӯъ намуданд. Иттилоъ дода шуд, ки 26 августи соли 2022 ҷаласаҳои якҷояи маҷлисҳои вакилони халқи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, шаҳру ноҳияҳои он ва шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ оид ба интихоботи аъзои Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ивази аъзои хориҷшуда доир гардид. Дар натиҷаи интихоботи баргузоршуда номзадҳо Мирзонабот Алишер, раиси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон дар ҳавзаи интихоботии бисёрмандатӣ оид ба интихоботи аъзои Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон рақами 1 ва Исматзода Азизулло, раиси ноҳияи Рӯдакӣ дар ҳавзаи интихоботии бисёрмандатӣ оид ба интихоботи аъзои Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ рақами 5 бо гирифтани аксари овози вакилони интихобкунанда аъзои Маҷлиси Миллӣ интихоб шуда, бо қарори Комиссияи марказии интихобот ва раъйпурсии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 26 августи соли 2022 ваколатҳои онҳо тасдиқ карда шуд. Тибқи муқаррарот, аъзои тозаинтихоби Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон Мирзонабот Алишер ва Исматзода Азизулло савганд ёд карданд. Дар робита ба тағйироти дар ҳайати Маҷлиси Миллӣ ба амал омада, нахуст аъзои Маҷлиси Миллӣ қарорҳои Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистонро дар бораи муовини раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон интихоб намудани Мирзонабот ва дар бораи узви Кумитаи Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба иқтисодиёту коммуникатсия интихоб намудани Исматзода қабул карданд. Сипас тибқи рӯзномаи иҷлосия раисони кумитаҳои Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон Раҳмон Дилшод, Ҳакимзода Қурбон, Гулзода Маҳмадшоҳ, Ҷумъазода Шарифҷон ва Раҳимӣ Фарҳод хулосаҳои кумитаҳои соҳавиро нисбат ба қонунҳои баррасишаванда манзур намуданд. Маврид ба зикр аст, ки дар иҷлосияи 12-уми Маҷлиси Миллӣ Қонуни Конститутсионии Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба Қонуни Конститутсионии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи мақомоти прокуратураи Ҷумҳурии Тоҷикистон, Кодекси мадании Ҷумҳурии Тоҷикистон, инчунин қонунҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҷовидон гардонидани хотираи ҳалокшудагон ҳангоми ҳифзи ватан, дар бораи тарбияи ватандӯстии шаҳрвандон, дар бораи савдои электронӣ, дар бораи тиҷоратикунонии натиҷаҳои фаъолияти илмӣ ва илмию техникӣ ва дар бораи қарзи давлатӣ ва қарзи аз ҷониби давлат кафолат додашуда, ки дар шакли мукаммал қабул ва пешниҳод гардидаанд, баррасӣ шуданд. Ҳамчунин аъзои Маҷлиси Миллӣ нисбат ба қонунҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон дар хусуси ворид намудани тағйиру иловаҳо ба кодексҳои ҷиноятӣ, мурофиавии ҷиноятӣ, ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ, мурофиавии гражданӣ, мурофиавии иқтисодӣ, гумрук, фазои ҳавоӣ ва андози Ҷумҳурии Тоҷикистон, ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи рӯзҳои ид ва дигар қонунҳое, ки ворид намудани тағйиру иловаҳоро ба қонунгузорӣ пешниҳод менамоянд, ҷонибдории худро изҳор карданд. Тибқи рӯзномаи иҷлосияи 12-ум бо пешниҳодҳои Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Идрисзода, судяи Суди Конститутсионии Ҷумҳурии Тоҷикистон интихоб, Азизӣ ва Қодирзода аз вазифаи судяи Суди Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Мирзозода аз вазифаи судяи Суди Олии Иқтисодии Ҷумҳурии Тоҷикистон бозхон карда шуда, дар ин хусус қарорҳои дахлдори Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон қабул гардиданд. Инчунин дар асоси пешниҳоди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон бо қарори Маҷлиси Миллӣ дар ноҳияи Лахш номи деҳаи Ҷиргатоли деҳоти Ҷиргатол ба деҳаи Сариосиёб ва деҳоти Ҷиргатол ба деҳоти Наврӯз иваз карда шуданд. Тибқи рӯзномаи иҷлосия ҳамчунин сметаи хароҷоти Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои соли 2023 ва басти вазифаҳои дастгоҳи Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон тасдиқ гардиданд. Таъкид бояд кард, ки аъзои Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз қабули ташаббуси панҷуми ҷониби Тоҷикистон бо қатъномаи Маҷмаи Умумии Созмони Милали Муттаҳид оид ба эълони соли 2025 ҳамчун соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо бо хушнудӣ қабул карданд. Бо ифтихору фараҳмандӣ таъкид гардид, ки дар асоси ин қатънома пешниҳодҳои башардӯстонаи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба эълон гардидани 21 март ҳамчун рӯзи байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ва соли 2025 ҳамчун соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо, инчунин дар назди Созмони Милали Муттаҳид таъсис додани хазинаи байналмилалии мақсадноки эътимод ҷиҳати ҳифзи пиряхҳо аз ҷониби кишварҳои аъзои Созмони Милали Муттаҳид дастгирӣ ёфтанд. Раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҷиҳати дар амал татбиқ намудани чорабиниҳои марбут ба ташаббуси навбатӣ ва ҷаҳонии Тоҷикистон, инчунин дар соли 2025 дар шаҳри Душанбе доир намудани конфронси байналмилалӣ оид ба ҳифзи пиряхҳо дар назди аъзои Маҷлиси Миллӣ вазифагузорӣ намуданд. Ҳамзамон раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо натиҷагирӣ аз кори иҷлосияи навбатии Маҷлиси Миллӣ ва ҷамъбасти соли 2022 ба аъзои Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати тақвияти фаъолияти ҳуқуқэҷодкунӣ, таҳкими пояҳои ҳуқуқии давлат, таъмини волоияти қонун, инчунин баҳри боз ҳам баланд бардоштани сатҳу сифати зиндагии мардуми кишвар, пешрафту тараққиёти давлати соҳибистиқлол ва ободии ватани маҳбубамон сафарбар намудани саъю талоши худ дастуру супоришҳо доданд.